салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. Дирӯз дар панҷ лигаи беҳтарини Аврупо бозиҳои ҷолиб гузаштанд ва мо имрӯз муҳимтарин бозиҳоро муҳокима мекунем. Мо дар бораи дастаҳои қавитарин, бозиҳои асосӣ ва лаҳзаҳои муҳим гап мезанем. Вале имрӯз боз як рӯзи пур аз футбол моро интизор аст. Ду бозии калон дар пешанд: Жирона Реал Мадрид ва Манчестер Сити Ливерпул. Ва мисли ҳамеша ман ин бозиҳоро дар телеграм-канали худ промои эфир бо шумо якҷоя тамошо мекунам. Дирӯз ман аллакай ҳамаи бозиҳои асосиро дар он ҷо пахши мустақим нишон додам ва имрӯз низ шумо метавонед ба ман ҳамроҳ шавед, то футболро якҷоя бинем ва шарҳ диҳем. Пас ҳатман обуна шавед. Шумо метавонед на танҳо тамошо кунед, балки бо дигар мухлисони футбол бевосита дар вақти бозӣ баҳс ва муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм-канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба азур шинед, мо бошем сар мекунем. бозиҳои Манчестер Юнайтед дар ин мавсим кайҳо боз нишондиҳандаи мубориза барои ҷойҳои баланд нестанд, вале ҳар бозӣ ба нофаҳмиҳо ва мушкилоти нави дастаи Рубен Аморим ишора мекунад. Дар давраи 26 апрел Юнайтед тавонист аз мағлубият гурезад, гарчанде ки бо ҳисоби 0-2 мағлуб мешуд, вале бозии дигарбора нишон дод ки даста бо мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ аст. Агар Эвертон метавонад бигӯяд ки ду холро аз даст дод, пас МЮ бояд шукр кунад ки ҳадди ақал як хол гирифт ва ин барои чунин клуб хатарнок аст. қисми аввали бозӣ ва аввали қисми дуюм нишон дод ки МЮ ҳанӯзам мушкилоти сахт дорад. Даста суст, бефикр ва бесистема бозӣ мекард. Футболбозон намедонистанд ки чӣ тавр дифои рақибро рахна кунанд, аммо худи онҳо дар дифоъ иштибоҳҳои зиёд карданд. Эвертон хеле омода ва пурэнергия ба майдон баромад ва аз заъфи Юнайтед истифода кард. Голҳои аввали бозӣ маҳз аз хатогиҳои дастаи меҳмонон пайдо шуданд. Пас аз як ҳамлаи содда, Ирисо ба осонӣ тӯбро ба дарвозаи Юнайтед ворид карданд. Голи дуюм низ ба ҳамин сабаб ба вуҷуд омад. Мудофиаи МЮ фоҷиавӣ бозӣ мекард. Ба назар меаст ки голи сеюм ногузир аст, аммо баъдан маҳорати шахсии баъзе футболбозон кор кард. Бруно Фернандеш бо зарбаи олиҷаноби ҷаримавӣ як голро баргардонд. Баъд Мануэл Угарте ҳисобро баробар кард. Аммо ин голҳо нишондиҳандаи беҳбудии даста нестанд. Онҳо танҳо исбот мекунанд ки Юнайтед ҳанӯз бозингарони боистеъдод дорад, вале ин чиз дастаи қавӣ намесозад. ҳодисаи асосии дақиқаҳои охирини бозӣ пеналти ба фоидаи Эвертон буд ки баъдан бекор шуд. Дар дақиқаи 93 Эшли Янг ба ҷаримагоҳ ворид шуд ва баъд аз он ки Матиос Делик ӯро аз қафо дошт ва Харри Магуайр низ бо ӯ ҷисман тамос гирифт, ӯ ба замин афтод. Довар Энди Медли бе ҳеҷ дудилагӣ ба нуқтаи пеналти ишора кард, аммо баъдан ВАР ба қазия дахолат кард ва доварро маҷбур сохт ки бозии такрориро тамошо кунад. Баъди дида баромадани видео, Медли қарори худро тағйир дод ва пеналти бекор шуд. ин қарор баҳсҳои зиёдеро ба миён овард. Бале, афтидани Янг хеле зебо буд, аммо тамос бо дифоъгарони Юнайтед низ буд. ҷолиб он аст ки дар ҳолатҳои дигар доварон барои чунин лаҳзаҳо пеналти таъин карда буданд, аммо ин дафъа ба фоидаи МЮ қарор қабул шуд. Боз як бор саволҳо пайдо мешаванд: чаро судяҳо ба як даста пеналти медиҳанд, вале ба дастаи дигар не? Оё Манчестер Юнайтед боз аз доварон кӯмак гирифт? Боз як чиз аён шуд: МЮ ҳанӯзам сабқи бозии муайян надорад ва бозингарон боварии худро ба система ва услуби Рубен Аморим гум карданд. Мудофиа даҳшатнок бозӣ мекунад. ҳамлаи даста ба маҳорати шахсии бозингарон вобаста аст. Прессинг вуҷуд дорад, аммо он бенизом ва ғайри самаранок аст. ҳамлаҳо кам ва бетартиб ҳастанд. мушкилӣ танҳо дар тренинг нест, бозингарон низ мушкилӣ доранд. ин футболбозон барои маблағҳои калон харида шуданд, аммо дар маҷмӯъ дастаи рақобатпазир намебошанд. агар ин ҳайат ба системаи Аморим мувофиқат накунад, пас чаро ӯро таъин карданд? агар мушкилӣ дар тренер бошад, пас чаро роҳбарият ба ӯ бозингарони дигар хариданӣ доданист? агар мушкилӣ дар ҳайат бошад, пас чаро бозингарон дар дастаҳои қаблии худ хуб бозӣ мекарданд, аммо дар МЮ не? агар Аморим танҳо бо хариди бозингарони мувофиқаш муваффақ шуда тавонад, пас ӯ барои клуби сатҳи Юнайтед муносиб нест. оянда чӣ мешавад? Юнайтед дар ин мавсим шанси баромадан ба мусобиқаҳои аврупоиро аз даст медиҳад. агар вазъият тағйир наёбад, бозии навбатӣ бар зидди Ипсвич метавонад хеле муҳим бошад. агар онҳо хол аз даст диҳанд, пас умед ба наҷоти мавсим комилан гум мешавад. Эвертон метавонад аз ин бозӣ афсӯс хӯрад, зеро ду холро аз даст дод, вале барои онҳо ин натиҷа на он қадар бад аст, зеро МЮ ҳанӯз клуби пурқувват боқӣ мемонад сарфи назар аз мушкилоташ. Хулоса, Юнайтед ҳанӯз мушкилоти зиёде дорад. Судяҳо боз як бор баҳсбарангез
қарор қабул кардан. Даста ҳанӯзам бидуни равиши муайян бозӣ мекунад. Дифоъ хеле суст аст ва тамоми натиҷаҳо танҳо ба маҳорати инфиродии бозингарон вобаста аст. Агар чизе тағйир наёбад, мухлисон бояд ба он одат кунанд ки ҷои 15-ум дар ҷадвали АПЛ сатҳи воқеии клуби онҳо дар ин мавсим аст. Арсенал дар 26-ум даври АПЛ бо ҳисоби 0-1 аз Вестхэм шикаст хӯрд. Ин на танҳо анҷоми як силсилаи бозиҳои бидуни бохти канонирҳо дар чемпионат, балки шояд лаҳзае бошад ки орзуи қаҳрамонӣ тадриҷан аз дасти онҳо меравад. Ягона голи бозӣ дар охири қисми аввал зада шуд. Ҷерард Боен аз фурсати худ истифода бурда тӯбро ба дарвозаи Арсенал ворид кард. Пас аз ин дастаи Микел Артета ба ҳуҷум гузашт, аммо наметавонист дифои муназзими Вестхэмро рахна кунад. Вазъият бозам бадтар шуд вақте ки дар дақиқаи 73 бозингари ҷавон Майлз Луис Келли корти сурх гирифт ва Арсенал бо 10 бозингар монд. Баъди ин бозгашти комил ғайриимкон гардид ва дастаи меҳмонон бо нокомии канонириҳо 3 холро аз Emirates бурд. Пеш аз ин бозӣ Арсенал 15 бозӣ пайҳам дар АПЛ шикаст намехӯрд, 10 ғалаба ва 5 мусовӣ. Охирин бохти онҳо дар лига ба 2 ноябр бармегашт, вақте ки аз Ньюкасл 0-1 мағлуб шуданд. Аммо акнун шикаст аз Вестхэм нишон медиҳад ки даста дар давраи муҳимтарини мавсим мушкилот дорад. Дар 3 бозии охир онҳо 2 маротиба шикаст хӯрданд, аз Ньюкасл дар ҷоми Лига 0-2 ва ҳоло аз Вестхэм дар АПЛ. Танҳо як ғалаба бар Лестер 2-0 нишон медиҳад ки даста дар ҳолати номутадил қарор дорад. Арсенал ҳоло бо 53 хол дар ҷои дуюм қарор дорад, аммо аз Ливерпул ки 8 хол пешсаф аст қафо мемонад. Бо назардошти он ки ҳардуи даста шумораи баробари бозиҳоро гузаронидан, ин фарқияти хеле калон аст. Агар Ливерпул дар бозиҳои навбатии худ низ хол аз даст диҳад, ҳеҷ кафолате нест ки Арсенал аз ин истифода мекунад. Дастаи Артета дар чунин лаҳзаҳо бисёр вақт ноустувор менамояд. Бозии навбатии Арсенал 26 феврал бар зидди Ноттингем Форест баргузор мешавад. Дастае ки дар ҷои сеюм қарор дошта ҳамагӣ 6 хол аз канонириҳо қафо аст ва як бозии камтар дорад. Ин маънои онро дорад ки боз як шикаст метавонад ҳатто мавқеи Арсеналро дар топ 3 таҳти хатар гузорад. Яке аз сабабҳои аслии мушкилоти Арсенал ин шумораи зиёди бозингарони маҷрӯҳ аст. Дастаро маҷбур шудааст ки бидуни бисёре аз бозингарони асосияш дар ҳамла бозӣ кунад ва ин дар натиҷаҳо инъикос ёфтааст. Баъзе мухлисон ҳатто мегӯянд ки Арсеналро дар тобистон на як балки 2 ҳамлагари нав лозим аст, зеро ба бозингарони ҳозира умед бастан хеле душвор аст. Бо чунин ҳолати ҳайат ман аҷаб намекунам ки ҳатто аз ПСВ дар Лигаи Чемпионҳо мағлуб шаванд. Арсенал на танҳо бозиро, балки чемпионатро ҳам ба Ливерпул дод. Дар фасли аввали мавсим Арсенал яке аз довталабони асосии чемпионӣ буд, аммо ҳоло ба назар мерасад ки даста оҳиста қувваи худро гум мекунад. Агар чизе тағйир нашавад ва Артета рӯи ҳалли мушкилотро наёбад, мавсим барои канонириҳо метавонад ноумедкунанда анҷом ёбад. Челси боз мағлуб шуд. Дар даври 26-ум Премер-лигаи Англия дастаи Энцо Мареска ба Астон Вилла бо ҳисоби 1-2 мағлуб шуд, гарчанде ки ҳисобро аллакай дар дақиқаи 9 кушода буд. Аммо дар қисми дуюм соҳибони майдон 2 гол заданд ва ғалабаро ба даст оварданд. Ин аллакай бохти сеюми пайҳам барои Челси аст ва бозии даста боиси нигаронии зиёд шудааст. Челси бозиро хуб оғоз кард ва зуд гол зад, вале ин бартарӣ дер давом накард. Астон Вилла дар мудофиа худ хеле устувор буд ва оҳиста-оҳиста бозиро назорат кард. Дар қисми дуюм соҳибони майдон фишорро зиёд кард ва Челси нотавон шуд. Дар дақиқаи 57 Марко Асенсио ки аз ПСЖ ба иҷора гирифта шудааст, ҳисобро баробар кард. Баъд дар дақиқаи 89 ӯ дубора гол зад ва ғалабаро барои Астон Вилла таъмин кард. Ҳардуи голи Асенсио пас аз партофтои Маркус Решфорд ба даст омаданд ки ӯ низ ба Вилла аз Манчестер Юнайтед ҳамчун иҷора гузаштааст. Челси дигар натавонист вокуниши хуб нишон диҳад. ҳуҷумҳои даста бесамар буданд ва даста мисли як дастаи бенақша бозӣ мекард. ин бозӣ аллакай сеюмин бохти пайҳам барои Челси шуд. Бозии охирин даста 1-2 бар зидди Астон Вилла, 0-3 бар зидди Брайтон дар АПЛ, 1-2 бар зидди Брайтон дар ҷоми Англия. Дар 5 бозии охир даста Энцо Мареска танҳо як ғалаба ба даст овардааст. Бо назардошти он ки Челси дар ягон мусобиқаи аврупоӣ иштирок намекунад ва танҳо як бор дар як ҳафта бозӣ мекунад, чунин натиҷаҳо хеле ноумедкунандаанд. Челси айни ҳол дар ҷои шашум қарор дорад бо 43 имтиёз. Бозии навбатӣ 25 феврал бар зидди Саутгемптон баргузор мешавад. Агар Челси боз хол аз даст диҳад, шонси дохил шудан ба Лигаи Чемпионҳо бозам камтар мешавад. Челси аз ҷои 4 Манчестер Сити як хол қафо аст. Агар вазъият тағйир наёбад, ворид шудан ба чоргонаи беҳтарин ғайриимкон хоҳад буд.
гарчанде ки клуб маблағи зиёд ба хариди бозингарон сарф кард, ҳанӯзам даста мушкилоти ҷиддӣ дорад. Мудофиа заиф аст, дарвозабонҳо нотавон ҳастанд ва маркази ҳимоя бисёр хато мекунад. Даста ҳатто аз рақибони заифам гол қабул мекунад. ҳамлагарони соз нестанд. Николя Джексон ягона ҳамлагар аст, вале ӯ ҳам на ҳамеша хуб бозӣ мекунад. Дар ҳаят дигар ҳамлагари соз нест. омодагии ҷисмонӣ паст аст. Челси ҳамагӣ як бор дар як ҳафта бозӣ мекунад, аммо ҳатто аз дастое ки бештар бозӣ мекунанд сустар менамоянд. Тактика мушкилӣ дорад. Энсо Мареска натавонист барои даста услуби равшани бозӣ диҳад. Челси мисли як дастаи бенизом ва бенақша бозӣ мекунад. ғалабаро барои Астон Вилла маҳз бозингарони иҷоравӣ таъмин карданд. Марко Асенсио 2 гол, Маркус Решфорд 2 партофти головард. Барои ҳардуи бозингар ин чорумин бозии онҳо дар ҳайати Астон Вилла буд, аммо онҳо аллакай нақши муҳим бозиданд. Оянда чӣ мешавад? Челси шанси ворид шудан ба Лигаи Чемпионҳоро аз даст медиҳад. Фишор ба Энсо Мареска меафзояд. Агар вазъ тағйир наёбад, ӯ метавонад аз вазифа барканор шавад. бозии даста хеле заиф аст ва сарфи маблағҳои зиёд самара надодааст. бозии навбатӣ бар зидди Саутгемптон 25 феврал баргузор мешавад. ин шанси охирини Челси барои беҳтар кардани натиҷаҳо аст, аммо бо чунин вазъи даста умед ба натиҷаи хуб камтар мешавад. Барселона дар бозии 25-уми Ла Лига Лас Палмасро бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. Даста силсилаи ғалабаҳои худро идома дода пешсафии худро дар чемпионат нигоҳ дошт. бозӣ чандон осон набуд, вале шогирдони Ханси Флик бозам қувват ва маҳорат нишон доданд. бозӣ бо Лас Палмас барои Барселона осон набуд. Дар қисми аввал рақибон хеле зич ҳимоя мешуданд ва ба дастаи каталонӣ имконияти зиёд намедоданд. Барселона эҳтиёткорона бозӣ мекард ва ҳамлаҳои хатарноки зиёд эҷод карда натавонист. Вале пас аз танаффус дастаи Флик ҳамлаҳои худро тезтар кард ва дар ниҳоят рақибро шикаст дод. голи аввал танҳо дар дақиқаи 72 зада шуд. Ламин Ямал ба Дани Олмо як партофти хеле зебо дод ва ӯ тӯбро ба кунҷи дурии дарвоза равон кард. ин шашумин голи Олмо дар Ла Лига пас аз баргаштанаш ба Барселона буд ва ӯ нишон дод ки метавонад барои даста муҳим бошад. голи дуюмро Ферран Торрес дар вақти иловагӣ зад. ӯ бозингарест ки на ҳама вақт имконияти зиёд мегирад, вале вақте ки ба майдон мебарояд кори муҳимро анҷом медиҳад. ҳар вақте ки ба даста лозим мешавад, Торрес метавонад ба он кӯмак кунад. Ламин Ямал бозингари асосии ҳамла. 17 сола бошад ҳам Ямал хеле хуб бозӣ мекунад. дар ин бозӣ ӯ ба Олмо партофти голӣ дод. дар маҷмӯъ дар мавсим ӯ аллакай 15 партофти голӣ ва 11 гол задааст, ки дар 33 бозӣ 26 иштироки голиро ташкил медиҳад. ин нишон медиҳад ки ӯ танҳо як бозингари ҷавон нест, балки аллакай як қисми муҳими ҳамлаи Барселона мебошад. қарорҳои баҳсбарангези доварон ва ВАР. дар дақиқаи 80 бозингари Лас Палмас Алекс Суарес ба дарвоза зад ва тӯб ба дасти Эрик Гарсия дар дохили ҷаримагоҳ бархӯрд. довар аввал пеналти таъин накард, вале пас аз санҷиши ВАР ӯро ба тамошои ҳолат даъват карданд. бисёриҳо фикр карданд ки пеналти дода мешавад, вале пас аз такрори лаҳза маълум шуд ки пеш аз зарба Суарес бо дасти худ тӯбро идора карда буд ва инчунин ҳам дастаи ӯ дар ҳолати офсайд қарор дошт. аз ин рӯ пеналти бекор карда шуд, аммо ин ҳолат бозам баҳсҳо ба вуҷуд овард. чоро доварон аз аввал ин чизҳоро надида буданд? бозам ВАР саволҳои зиёд ба миён меорад. ин панҷумин ғалабаи пайдарпайи Барселона дар Ла Лига аст. даста дар соли 2025 ҳанӯз мағлуб нашудааст. 11 ғалаба ва 2 бозии мусовӣ дар тамоми мусобиқаҳо. дар ин муддат Барселона 13 гол зада танҳо 1 гол сар додааст. ин нишон медиҳад ки даста ҳам дар ҳуҷум ва ҳам дар ҳимоя хеле хуб бозӣ мекунад. ҳозир ҷадвали Ла Лига чунин аст. Барселона 54 хол, Атлетико Мадрид 53 хол пас аз ғалаба 3-0 бар Валенсия, Реал 51 хол имрӯз бо Жирона бозӣ дорад. ҳар як хато метавонад тартиби ҷадвалро тағйир диҳад ва мубориза барои чемпионӣ бозам шиддаттар мешавад. Барселона боз як бозии муҳим дар пеш дорад. нимфинали Кубоки Испания бо Атлетико. ин як санҷиши ҷиддӣ хоҳад буд, зеро Атлетико низ хеле хуб бозӣ мекунад. Флик бояд тавре нақша кашад ки даста хаста нашавад, зеро бозиҳои зиёде дар пешанд. хулоса Барселона роҳро дуруст пеш мебарад, вале камбудиёам ҳастанд. ғалаба бар Лас Палмас барои муборизаи чемпионӣ муҳим буд, вале камбудиё низ ҳастанд. даста баъзан дар қисми аввал суст бозӣ мекунад ва ба иҷрои хуби бозингарони асосӣ сахт вобаста аст. инчунин мушкилоти ВАР ва доварон ҳамоно боқӣ мемонанд. Барселона хеле хуб пеш меравад, вале бозиҳои сахт ҳоло дар пешанд. бозӣ бо Атлетико як имтиҳони ҷиддӣ хоҳад буд. оё даста метавонад ғалабаҳои худро идома диҳад ва барои трофеиҳо мубориза барад?
ба ҳамин тамом воридам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.